Яке аз касалиҳои сироятие, ки ай ҳайвон ба одам мезгарад, ин буғумдард, яъне бруцеллёзи ҳайвонот мебошад, ки ин ана касалии сирояткунанда мебошад, ки бештар дар ҳайвонот пайдо мешавад. Ана намунаҳои ӯ, муайян кардани намунаҳои бруцеллёз намеаст, ки мисол гово ё гӯсфанду ё ҳайвоноти майдаву калон бачапартоӣ мешавад. Баъд ҳамин сабаб мисол фаҳмидан мумкин аст. Дуюм сабаби он, ки бояд мо хонаи чораи калону майдаро гирифта, барои санҷиши касалии буғумдард ба лаборатория барем. Дар онҷа месанҷанд. Агар касалии, мақсад, буғумдард, яъне бруцеллёз дучор омадани ҳайвон, ҳатман ӯро ана мекушанд. Вай аввал пеш мясокомбинат буд, мисол, ки сехои ҳасиббарорида мебаранд, метаҳанд. Агар мисол набошад, ҳозир мумкин баъди 40-50 минут ҷӯшондан гӯшт, баъд истеъмолш мумкин аст. Агар ҳам касали гирифтор бошад, нишонаош бо чи? Баъд ака, асосии барои мисол насл зодпарваро, ана буққаҳои зодпарварӣ, ана гӯсфандои, ана наринаи қушқорое, ки бештар дучор мешаванд, ана иёрам хунашро санҷида, баъд ба ана гову гӯсфандонро мисол ба зодпарварӣ, мақсад, хушхор мондан ё ки буққа мондан иҷозат медиҳанд. Мақсад, муайян шуд касалӣ дар хона, дар хоҷагиҳои чорводорӣ, ҳангоми агар аз ташхиси лабораторӣ ҷавоби як мисол вай ба касалӣ буд, ҳатман ё бруцеллёзро чиза ферма бошад, карантин мекунанд. Баъду ташхиси табобатҳои бойторӣ гузаронда мешавад, оғилхонаҳоро дезинфексия мекунанд. Зарараш ба инсон чӣ хеле дар вақти Агар мисол аз ҳайвон, мисол, гӯшти хом бисёри, мақсад, ширша агар хом мисол истеъмол кунад, шир асосӣ аз ҳайвони калони шохдор аз шир мезгарад. Агар шира хом истеҳсол кунанд ё ки на, вай чия мегиранд, қаймоқша мегиранд. Агар ҳаминро мисол вай чӣ мегӯянд, стерилизатсия мегӯянд, агар шира, мисол, қаймоқа назгаронанд, и ҳатман дар одам мезгарад. Баъди пастеризатсия кардан, баъд хӯрдан мумкин аст. Ҳамин бемории буғумдард, агар аҳолӣ, соҳибони чорво чон метавонанд муайян карда, ягон нишонаш метавонанд оно бидонанд, ки ҳамин мисол хатарнок, бисёр мисол гӯшти ҳамонро истеъмол накунанда, худшона эҳтиёт кунанд? Бисёртагӣ дар пеш фермаҳо буд. Мисол, фермаҳо бисёр муайян мешид, ки бачапартоӣ мешавад, хеле мешавад муайян, ё гӯсфандода. Аки хонода кам ба эътибор мегиранд, мешавад бисёр. Ба ҳар ҳоле, агар ҳамин чорво касал шуд, бояд ҳатман оно ба инҷа, ба марказ муроҷиат кунанд. Барои мегӯям, ки дар ҳар як ҷамоатҳо духтурои бойторӣ кор мекунанд, ана муроҷиат мекунанд духтуро. Дар мисол раисони ҷамоатҳо бигем, якҷоя кор карда, мисол, фаҳмондадиҳӣ гузаронда мешавад дар ҷамоатҳо, дар қишлоқҳо. Ҳамин мешавад, ки тавассути шамол ё ягон чизи дига буғумдард бигзарад? Ё касали инфексионие, ё ами чиз мезгарад, ай хел ай ҳаво ё намезгарад. Ҳамун чор касела, ки гуфтем ку, чанд намуд буд? Якта бемории сил, яктаи дига и буғумдард, хори, сӯхтанӣ. Амино кадомаш тавассути ҳаво мегзарад, тавассути шамол паҳншавиш? Шамол намешавад. Ё ҳамин касалии сӯхтанӣ, хорӣ контачный касалайда, мисол, ҳайвон хати ясател об бихӯра. Ё туберкулёза мезгарад, ё контачный, ё вирусай, мисол, мезгарад касал. Маълум мешавад, ки касали буғумдард. ҳаст ё нест. Мисол буғумдард. Касалии сил ҳам боша, баъди гузарондани чиз эмгузаронӣ, баъд эмгузаронию мисол баъди 3 рӯз пас ҷое ки укол кардагия вай маълум мешавада. Агар ки ҳамун дам кард, агар чизи муайян дорада вай, агар ҳамун ҷои укол кардагӣ варам кунад, значит, вай касали сил мебошад. Дарав ай даруни подай ай хона ҷидо мекунанд, ӯро нобуд мекунанд, баъди то 15 рӯза нобуд мекунанд. Ҳоли ҳами буғумдарда гуфтем ку, ҳами касал мисол ҳамаи намуди чорво шиданаш мумкин ая? Ям фақат чорвои калон, чорвои майда мешавад. Бисёртар? Ҳами чӣ мешавад. Нашудани касалӣ ба буғумдард пешаи масалан гӯсалаҳои навзод то 6 моҳаро бо як намуд ваксинаи штамм 82 мегӯянд, рев штамм 82, бояд то синни яксолагиро ҳамира укол кунем. Баъди ӯ барои гӯсфандо бошад, рев 1 мегӯянд. Пешаи санҷидани хун ҳами рев 1 бояд ки барои гӯсфанду бузургро укол кардан дар кор. Баъде ки укол кардем, вай то муддати 20 рӯз пас метавонем ки хунои ҳами укол кардагиро барои фаҳмидани, санҷидани мисол чорво касала нест, бояд мо хунша ба серологӣ барои касали буғумдард ба лаборатория мисол ташхиси вилоят роҳӣ карда санҷида мешавад. Асосаша гирем, бояд ки чорвоҳое ки ҳами дар хонаҳои шахсия, ҷамъиятия ҳатман эмгузаронӣ кардан дар кор барои пешгирии касалиҳои ҳами сироятӣ хафноку дигаву дигаш. Агар накунем, барое ки дар Тоҷикистони мо албатта чорводорӣ бисёр рушду намо дорад, мутахассисони боитои ҳаракат карданд, ки дар ҷамоатҳо эмгузаронӣ бар зидди касалиҳои сироятиро хай нақша ба нақша, моҳ ба моҳ гузарондастанд.